Шуниданаш бе ягон шаку шубҳа. Ана ин ҷанҷолу даъвоҳо дар ҳолати баъди ияй, ки оё мешунава ё намешунава. Вақти маита бардошта бурданд, сухан мекунад, мо наметунем шунида, нола мекуна, агар ба шарте чӣ боша. Ҳамин вақте ки мега мурдаро дар болои тобут мемонанд, мардако дар сари китибшу мегиранд, агар маит мега солиҳ бошад, одами хуб бошад, мега нидо мекуна, наъра мезана: «Қаддимунӣ, шитоб кунӣ, шитоб кунӣ, зуд ба манзили мақсуд барем, бирасоненам». Охи ӯ қабра Худои таоло ба як равзае аз риёзи ҷаннат мубаддал кардамдагиай, аз куҷо медуна? Мегзараву саломаш мета, ба амри Парвардигорам ҷавоби саломеро мета. Хоб, дар ҳамн китоби Аррӯҳ аз ва дар Шуъабулимони имом Байҳақӣ аз ҳазрати ровии уммати ислом, ҳазрати Абу Ҳурайра разиаллоҳу таоло анҳу, як ривоят омадааст, аммо ба пайғамбар нисбаташ надодааст, аз худаш мегӯяд. Агар ҳадиса ба маънои омаш бигирем, ҳаминам ҳадис мешавад, ҳадиси мавқуф ба саҳобӣ, рафшам ки накарда боша ба пайғамбар, мавқуф ба саҳобӣ, ки мега ки ана إذا مر الرجل بقبر أخيه كان يعرفه في الدنيا فيسلم عليه رد عليه السلام وعرفه. Вақте ки мард аз пеши як қабри як бародари мусулмонаш, ки дар дунё мешинохт, мегзара, саломаш метаҳад, ӯ саломи ира ҷавоб мега ва мешиносаш. وإذا مر بقبر لم يعرفه فسلم عليه رد عليه السلام. Аммо аз пеши қабри мусулмоне гузашт, ки намешиносаш, саломаш дод, ӯ ҳам намешиноса ира, ки ҷавоби саломша мегардад. Баъд аз ҳама далили қавитар барои касое, ки мегӯянд мурда мешинавад, ривояти Саҳеҳи Муслим аст аз Анас ибни Молик. Ҳазрат қиссаи ҷанги Бадра мекунад, ки мега ки вақте ки ҷанги Бадр халос шид, ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам амр кард, аму мурдаҳои мушрикҳоро, аз ҷумла бадбахти Абуҷаҳли дигарора, дар як чоҳ партофта буданд. Мега дар як қалиби Бадр 3 рӯз ҳазрат истод дар аму Бадр, ки мабодо бо душмано бар дурӯғ мақсад ки паҳн накунанд, ки тарсидан мусулмоно, грехтанд. Барои он истод, ки агар ягон даъво дошта боше, разбор мақсад ина биёӣ. 3 рӯз ҳазрат одат шави, 3 рӯз ҳамуҷа истод. Рӯзи сеюм назди ҳамо чоҳе, ки мурдаи мушрико дар дармош андохтагӣ буд, назди ҳамво омад, гуфт: «Ё Абуҷаҳл ибна Ҳишом, ё Утбата бна Рабиа, ё Шайбата бна Рабиа, ё Умайята бна Халаф». Номи ҳамун чор нафар сарвари кофирора, ки дар ҳамун ҷанг кишта шида буданд, гирифт: «Э Абуҷаҳл, э Утбаи писари Рабиа, ай Шайбаи писари Рабиа, ай Умайяи ибни Халаф, هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ فإني قد وجدت ما وعدني ربي حقا». Оё шумо ҳамун ваъидеро, ки Худои таоло дар ҳақту карда буд, дарёфте? Ба Худо қасам, чизеро, ки Худои таоло барои ман башорат дод, мо ёфте. Шуморам ҳамун азобу мушаққатеро, ки Худои таоло ваъидту мекард, дарёфте? Ҳазрати Умар аз қафо меомадааст, садоша шинид, гуфт: «Ё Расулаллоҳ, كيف يسمع وقد جيفوا؟» Ай ҳабиби Худо, гуфт, охи ё чӣ хел мешунаванд, ки ё аллакай пусидиян, аллакай бу гирифтагиян, кирмшун задааст, дар ҳавои гарм нестанд охи. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: «والذي نفسي بيده ما أنتم بأسمع لما أقول منهم ولكنهم لا يقدرون أن يجيبوا». Қасам ба Худое, ки ҷони ман дар қабзаи қудрати ӯст, аз шумо гапи маро ё беҳтар мефаҳманд, фақат қудрати ҷавоб гуфтан надоранд, гуфт. Инами қавитарин далилшун касое, ки мегӯянд мурдаҳо мешунаванд, ҳамин аст. Як чизиш бехилофай: мурдара то ҳамон вақте ки мебаранд, дар қабр мемонандаш, бармегарданд ку як чанд қадам дур мешаванд, то ӯ чера шуниданаш бе ягон шаку шубҳа. Ана ин ҷанҷолу даъвоҳо дар ҳолати баъди ияй, ки оё мешунава ё намешунава. Вақти маита бардошта бурданд, сухан мекуна, мо наметунем шунида, нола мекуна, агар ба шарте чӣ боша. Ана ҳадиси имом Бухорӣ аст ба ривояти Абу Саиди Худрӣ, мега ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт, ки إذا وزعت الجنازة واحتملها الرجال على أعناقهم فإن كانت صالحة قالت قدموني قدموني وإن كانت غير صالحة قالت لأهلها يا ويلها أين يذهبون بها. همین وقتی که میگه مرده را در بالای تابوت میمونن و مردکا در سر کتیبشو میگیرن، اگر میت میگه صالح باشه، آدم خوب باشه، میگه ندا میکنه، نعره میزنه، قدمونی، شتاب کنی، شتاب کنی، زود به منزل مقصود بریم برسونیم. آخه او قبر خدای تعالی به یک روضه از ریاض جنت مبدل کردم دیگه. از کجا میدونه؟ حالی بدنش در خونه خوب، الکی روحش ای هفت آسمان میگذرونن، آخه زیر عرش پروردگار در قرار میگیره، ندای الله میشوه، ندای ملکوتی، اکتب کتاب عبدی فی علیین، این بنده برا در علیت العلیین نام نویس کنه و اعیده الی الارض، اکبر بگردونش به سوی زمین، فانی منها خلقتهم و فیها اعیدهم و منها اخرجهم تارة اخرى، زیرا که من این بنده را از خاک خلق کردم، با به خاک برمیگردونم، بار دیگه با از خاک حشرش میکنم. این الکی میدونه ندای پروردگار را شنید، آخه او رحمت دید، او نعمت دید. میگه وقتی که اومد اما دید که اندک مساهله کاری میکنن و سستی میکنن، نعره میزد است، قدمونی قدمونی، شتاب کنه، زود برای به منزلم برسونینم. اما اگر آدم غیر صالح باشه، خدای نکرده آدم فاسق فاجر باشه، گریه و ناله را میبرداره، یا ویلها این یذهبون بها، ای وای وای بر من کجا میبرینم، نبرینم که اونجا یک کامرای دوزخ شد از دیگه. حضرت میگه یسمع صوتها کل شیء الا الانسان، صداش همه میشنوه غیر همین آدم. حکمت بین، ولو سمعه لصعق، اگر آدم بشنوه میگه تلخکف میشه، واقعی دیگه یاروی دیگه در زندگیش هیچ نمیمونه، تلخش میکفه. برای همین حکمت الهیه به خاطر اون که امتحان کامل شوه انسان نمیفهمه، اما او نعره میزنه. در روایت امام احمد در مسندش اومده است، حضرت میگه که المیت یعرف من یغسله و یحمله، میت شخصی را که غسلش میته، شخصی که تابوتش میبرداره همون را میبینه و میشناسه، از این چیزا آگاه. حتی یسمع قرع نعالهم، حتی میگه همون صدای پامونی مردم هم میشنوه. اما بعد بعضیا میگن که خلاص به همین دیگه قطع شد، خلاص دیگه نمیفهمه، یگان صدا رو نمیفهمه. بعضیای دیگر میگن که نمیتونی سلامش میتی میشناسد، سلام تا علیک میگیره. اگر مقصد روح باشه، آخر روح نمیره، روح میره نه نیسته کو. همین روح در کجا قرار داره؟ اکثر روح ها در محوطه قبرها هستند، در همون قبرها هستند. همون قبر یک باغ از باغ‌های جنت میکنه، برای روح میکنه، روح زنده است اکثریتش. یا که یک حفره از حفر نیرانش میکنه، یک کمیره دوزخ میکنه، برای همون میکنه که عذابش بکشه. اگر چند نزد اهل سنت و جماعت عذاب در قبر هم بر جسمه هم بر روح، نه که یکی بر روح هست، این به خلاف اوخی. اینا هم دعواگرایی که میگن جسد دیگه عذاب نمیبینه و روح عذاب میبینه، او را رد نکردن کو. برای همین مثال همین قبر بیشتری روح ها در هم محوطه قبر، در نزدیکی همون. حتی کسی اگر به زیارت چون میرفت است میشناختیانش. کی اومد کی؟ این همین کسایی که همین دعوا میکنن، فلان و بسمدون، مردم همه را قبر پرست خاک پرست میگن، ابلهی میکنن، همینا متاسفانه خودشو از علم به قدر کافی برخوردار نیستن. و ایلا همین در همین مسئله روح عالم برزخ یکی از مکملترین کتاب ها را یک پیری همیان نوشته ایده. همین ابن قیم جوزیه این شاگرد نمر اولی ابن تیمیه است، شخصی که آثار ابن تیمیه را بگیم سر نو زنده کرد، نام ابن تیمیه را هم تاریخ حفظ کرد، شخصی که در درجه و منزلت شاید ابن تیمیه بالا باشه و پایین نیست. این هم یک کتاب مکمل خشرو با نام الروح در همین موضوع نوشتگی است. اگر همین جاهلا همین را بخونن کو اینقدر دعوا نمیکنن، نه که افسوس صد افسوس تو که خوندگی نیستن. اصلا کلمه بدعت در زبان عربی به معنای چیزی نو میآید، نو، نو پیدا، چیزی که اول نبوده بعد پیدا شد. اکنون بسیار میگفتن این بدعت بدعت، اما در شریعت، در شریعت کلمه بدعت Дар ҳадисҳо омадааст, ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам бисёр наҳй кардаасташ ва аз бин гуфтааст. Мегӯяд ки фаинна кулла бидъатин залолатун, ҳар бидъате залолат аст, гумроҳӣ аст. Ҳар бидъате ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтааст ки гумроҳӣ ай, аз роҳи ҳақиқат дур шидан ай. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам таъкид мекунад, ҳадисҳои муттафақун алайҳ ай: ман аҳдаса фи амрино ҳозо лайса минҳу фаҳува раддун. Ҳар касе ки дар ҳамин дини мо чизе аз худаш илова мекунад, ки аз ин дин нестай, ӯ мардуд аст, яъне мақбул нестай, қабул намешавад. Хуб, аммо фуқаҳо гуфтанд ки бидъат мухталифа мешавад. Бидъат метавона ҳасана боша, бидъат метавона сайиа боша. Аз куҷо гирифтани гапа? Ҳазрати Умар разияллоҳу таоло анҳу, ҳазрати Умар на фақат як халифаи рошид ай, ҳазрати Умар муфтии уммати ислом ай. Дар масъалаи фатвои шаръӣ ҳеҷ саҳобии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бо ҳазрати Умар разияллоҳу таоло анҳу баробар намешавад. Дар миёни саҳобаҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам 7 саҳобие ҳастанд ки касирулфатвоанд. Аз ҳама бештар фатво аз ҳамиё ривоят шудагиай. Дар ҷои аввал ҳазрати Умар меистад. Якум ҳазрати Умарай, дуюм ҳазрати Алиай, сеюм ҳазрати Абдуллоҳ ибни Масъудай, чорум модармон биби Оиша разияллоҳу таоло анҳоай. Дар ҷои панҷум Зайд ибни Собит меистад, ҷои шашум да ҳазрати Абдуллоҳ ибни Аббос, ҷои ҳафтум да ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар. Ина 7 нафар. Ҷои якум да ҳазрати Умарай. Агар фатвоҳои ҳазрати Умарро ҷамъ кунем, 41 энсиклопедия мешавад. 41 энсиклопедия мешавад. Беҳад фатвош зиёд ай. Ай ҳазрати Умар ривояти ҳадис кам ай, аммо фатво хеле зиёд ай. Иллаташ чи ай? Ҳазрат аз бас ки дар асри пайғамбар буд, ҳамроҳи пайғамбар буд, кореро аз пайғамбар дида буд, намегӯяд ки пайғамбар гуфт, пайғамбар кард, амр мекунад ки бикунед. Аз номи пайғамбар не, худаш мегӯяд бикунед. Барои фатвош хеле зиёданд, дар сурате ки ривояти ҳадисаш камтар ай. Алами ҳазрати Умар дар саҳеҳи Бухорӣ омадааст, ҳадиси рақами 2010 дар китоби савм. Мегӯяд дар Рамазон омад масҷид омад, мардум пароканда, баъзиҳо танҳо танҳо намоз мехонанд, баъзиҳо ду каса се кас шуда намоз хондестиянд, баъзиҳо Қуръон мехонанд, баъзиҳо як гӯшада шидаги истироҳат доранд. Гуфт агар ҳамаи ҳамиё як ҷамоат мешиданд, аҷоиб неъмати хуб мешид. Ҳамаи ҳамиё як ҷамоат мешиданд, як имом пеш медомад. Агар хатми Қуръон мешид, албатта хуб мешид. Баъд ҳазрат мегӯяд Убай ибни Каъб сайиди қурои Қуръона, сайиди ҳуффози Қуръона, имом таъин кард, намоза якта карданд. Вақте рӯзи дига омаданд, мардам ҳама дар як саф хатми Қуръон мегзаронанд. Ҳазрат дид, завқш кард, гуфт неъмал бидъату ҳадиҳи, чӣ бидъати ба неъмат аст, чӣ бидъати хубе ҳастанд. Ира ҳазрати Умар гуфтааст. Охи ира бридаву тарошидаву партофта намешавад ку. Неъмал бидъату ҳадиҳи. Баъд чӣ мегӯянд? Мегӯянд ғараз ай ҳамин бидъате ки дар инҷа ҳазрати Умар овардааст, ҳамун маънои луғавишай, яъне чизаки нав. Масалан луғавида намози таровиҳ буд ку дар замони пайғамбар? Бале, намози таровиҳ буд, аммо ҳазрат ҳамагӣ 3 рӯз хонд. Ҳамагӣ 3 бор хондааст, ҳар шаб нахонданд. Бибинед, худи ҳазрати Умар бугу забони арабиро чери шумо намедонист. Шумо ақлакҳои ҳазрати Умарро арабиро хубтару беҳтар медонед. Ҳазрати Умар нафаҳмид ки куллу бидъати залола, ҳамҷа куллу бидъатин ай куллу бидъатин сайиатин фи залола, ҳар бидъате ки сайиа аст, бад аст дар залолату дар гумроҳӣ ай. Аммо ҳазрат гуфт неъмал бидъату ҳодиҳ. Дигар ҳамон бузургон муҳаддисое ки мардуми ба ақл ба фарҳанг ҳастанд, вақте ки тақсим мекунанд бидъата ба сайиа ва ба бидъати залола, оно истинод мекунанд як ҳадисеро аз ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ки дар саҳеҳи Муслим омадааст. Агар чанде асли ҳадис дар бораи садақот ай, як гурӯҳе аз Бани Музар омада буданд, бисёр фақиру камбағал. Ана ҳазрат дид шуд, бисёр ҷигараш сӯхт, ҳатто оби дидаш ҷорӣ шуд. Мега хона даромад, хориҷ шуд, ҳазрати Билола амр кард, Азон гуфт, қомат гуфт, намоз хондан. Баъдан ҳазрат хутба хонд, таъкид кард мардума, ки амиё бародарои шумоанд, ҳар касе чӣ имконияте дорад, биёра хайру садақа кунад. Яке аз саҳобиён мега, дар дасташ як бадраи зара гирифт, як мақсад як халта дирама, кодат каффуҳу таъҷизу анҳо бал қад аҷазат. Ҳамин хел вазбине ки дасташ дига қувват накард, мега, ҳамон оварданда, балки ҳатто оҷиз шид, мега, да даста қапидаш. Баъд мардум овардан, баъзеҳо хӯрокаву баъзеҳо либосаву, ду хара шид, як тараф либосаву, як тараф хӯрока. Ба ҳазрат вақте дид, мега, рӯш партавафкан шид, нуронӣ шид, мисли тилло, ҳатто мега, барқ зад. Баъдам ҷа гуфт ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам, гуфт: ман санна фи лисломи суннатан ҳасанатан фалаҳу аҷруҳо ва аҷру ман амила биҳо мин баъди мин ғайри ан янқуса мин уҷуриҳим шайъо. Ҳар касе дар ислом як суннати ҳасанаеро ҷорӣ кунад, аҷру савоби кардагиша мегирад ва аҷру савоби касоеро, ки ба ин тақлид кардану карданд. Аз ҳисоби оно не, аз ӯ кам намекунанд, худованд ба ӯ мета аҷру савобша, бо ҳамон миқдори дига ба ирам мета. Ва ман санна фи лисломи суннатан сайиатан кона алайҳи визруҳо ва визру ман амила биҳо мин баъди мин ғайри ан янқуса мин авзориҳим шайъун. Ва ҳар касе як кори бадеро ҷорӣ кунад, як амали номатлуберо дохил кунад, ҳам гуноҳи кардагиша мегирад, ҳам гуноҳи касоеро, ки ба ин тақлид мекунанд, ҳамин корро анҷом медиҳанд. Инаби ғараз аз суннат ҳамиҷа ҳамвай охир бидъатай, барое ки агар сунната ба пайғамбар нисбат бидем, ба сайиа намешавад, ҳамаш ҳасанай, ҳамаш нурай. Оиҷа суннати сайиа мега, ғараз меган унам бидъатай, ки бидъат ба ҳасанаву ба сайиа мубаддал мешавад, табдил мешавад. Аксари кулли шориҳо, бузургтарин шориҳои Бухорӣ, Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ, Бадриддини Айнӣ, ки дар бузургии ё дар илму дарку фаҳм шуд, ҳатто э бача бузургон.